ҷасади Раҷабалӣ Назаров, сарбози 19-солаи деҳаи Кажровути ҷамоати Исмоили Сомонии ноҳияи Деваштич, ки дар қисми низомии 15426 қушунҳои хушкигарди Вазорати дифои Тоҷикистон дар ноҳияи Мурғоб хидмат мекард, рӯзи 21 апрел кормандони комиссарияти ҳарбии ин ноҳия ба хонаашон оварданд. гуфта мешавад, ки мақомот сабаби марги Раҷабалӣ Назаровро дарди шадиди гурда ва аз кор мондани он гуфтаанд, вале пайвандони сарбоз ба расонаҳо иттилоъ доданд, ки дар бадани ӯ осори латукӯбро дидаанд. Абдуҳафизи Ғоибназар, бародари Раҷабалӣ Назаров, гуфтааст, соати 10:20 оварданд ва соати 11 шустему гӯрондем, зеро хуни зиёд дошт. Лабу бинияш кабод ва чанд ҷояш зада буд, қафои сараш дарида ва захми зиёд дошт. Наздикони Раҷабалӣ дар мавриди бемор будани ӯ шубҳа доранд ва мегӯянд, модуме ки замони ба хидмати аскарӣ бурдан вай бемор набуд ва бо сабаби гурдадард фавтида бошад, чаро лабу аъзои дигари баданаш кабод буд. Ба иттилои манбаъ, фавти ин сарбозро масъулони мақомоти маҳаллӣ низ тасдиқ карданд. Аҳрор Набиев, раиси деҳаи Кажровути ноҳияи Деваштич, гуфтааст, ки Раҷабалиро ба ноҳияи баландкӯҳи Мурғоб бурданд ва ба сабаби тағйири боду ҳаво нафасгир шуда дилаш аз кор мондааст ва то ҳол натиҷаи ташхиси табибонро надидаем. Аммо вобаста ба ин, Радиои Озодӣ натиҷаи ташхисро пайдо кардааст, ки он ҷо навишта шудааст, сабаби бевоситаи фавт варами шадиди майнаи сар, варами шадиди гурдаҳо, норасоии шадиди нафас ва кори дилу рагҳост. гуфта мешавад, ки Раҷабалӣ Назаров дар давлати тирамоҳии соли 2020 ихтиёрӣ ба хидмати ҳарбӣ рафта 6 моҳ дар қисми низомӣ дар ноҳияи Восеъ адои хизмат кардааст. Пайвандонаш гуфтанд, ӯро 1 ҳафта пеш ба ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бурда буданд.